наврӯзи фархундапай бо паёмҳои нек ва қадамҳои хуҷаста ба сарзамини кӯҳистон қадам ранҷа намуд. ин ҷашни аҷдодиро ки рамзи муҳаббату зебоӣ, сафову покизагӣ ва саховату некист, сокинони ноҳияи Нуробод бо шукӯҳу шаҳомати хос истиқбол гирифтанд. наврӯз риштаи ҷовидонаи пайванди инсону табиат, дақиқтарин мизои рафтуҳои фаслҳои сол ва рӯзгори одам аст. наврӯз оғози сол, оғози зиндагии тоза, оғози умеду орзу ва бахту саодат буда, ба остонаи ҳар як хонадон чун пайки шодиву нишод ва эҳёи замину табиат қадами нек мениҳад, то ин соли нав барои мардуми кишвари азизамон хушбахтӣ ва файзу баракат оварад. наврӯз ҷашни рӯшноӣ, покӣ ва умеди нав аст, ки дилҳоро ба меҳру муҳаббат мепайвандад. наврӯз ки бо ташаббуси пешвои маъзами миллат имрӯз ҷаҳонӣ шуд, барои мардуми тоҷик, хусусан барои мардуми ноҳияи Нуробод бисёр ҷашни фархунда аст. дар имрӯз мардум пайи кишту кор, пайи ободони он чи оину суннатҳои наврӯз ҳастанд, анҷом медиҳанд. аёдати беморон, дасти кӯмак дароз кардан ба ятимон ки хоси оинҳои наврӯзӣ мебошад, онҳоро анҷом медиҳанд. наврӯз воқеан ҷашни умумибашарист. ин ҷашни ниёгон дар тӯли мавҷудияташ аз донишу русум, ахлоқу маърифат баҳравар шуда, анъанаҳои неки гузаштагонро то ин замон овард. ва ин ҷашни аҷдодӣ чун дарахти бузурги маърифату анъана ва расму оинҳо ва хайрхоҳиву хайрандешист. сухани накӯ гуфтан, кина наварзидан ва субҳ даҳон ширин кардан ва бо сухани зебо берун омадан барои инсонҳо шарафу саодати бузург аст. сокинони ноҳияи Нуробод ҷашни наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хос истиқбол мегиранд, зеро фарорасии ҷашни наврӯз ҳамасола барои мардуми ин диёри зебоманзар файзу баракат ва шодиву хурсандӣ меорад. ин аст ки мардуми ноҳия бо дастгирӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри сулҳу субот ва пешрафти иқтисодии кишвари азизамон саҳми босазои худро мегузоранд. имрӯз зери сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои маҳбубу муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон наврӯз сатҳи ҷаҳониро касб намуд ва тантанаҳои ҷашни наврӯзи оламафрӯз дар сартосари мамлакат ташкил ва баргузор гардида истодааст ва имрӯз сокинони саодатманди ноҳияи Нуробод бо унсурҳои хос наврӯзро ҷашн гирифтанд. наврӯзи ниёгон бо омадани худ мардуми моро ба кишту кор ва сурат бахшани корҳои созандагӣ ҳидоят мекунад, то баҳри фаровонӣ дастархони пурнозу неъмат ва ободии кишвари азизамон аҳлона кору пайкор кунем. наврӯз шуду лолаи хушранг баромад, булбул ба тамошои дафу чанг баромад, мурғони ҳаво ҷумла бикарданд парвоз, мурғи дили ман аз қафаси танг баромад. наврӯз аслан иди фарорасӣ, баҳору эҳёшавии табиат, оғози киштукор ва шинонидани ниҳол, баробаршавии шабу рӯз аст. марди деҳқон ба умеди ҳосили фаровон ба заминдон мепошад.
то бошад ки наврӯзи имсола барои тамоми мардуми кишварамон соли файзу баракат гардида ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо дастовезҳои арзанда истиқбол намоем. наврӯз риштаи ҷовидонаи пайванди инсону табиат, дақиқтарин мизони рафтуҳои фаслҳои сол ва рӯзгори одам аст. наврӯз оғози сол, оғози зиндагии тоза, оғози умеду орзу ва бахту саодат буда ба остонаи ҳар як хонадон чун пайки шодию нишод ва эҳёи замину табиат қадами нек мениҳад, то ин соли нав барои мардуми кишвари азизамон хушбахтӣ ва файзу баракат оварад. имрӯзҳо дар ҳамаи деҳаву ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи нуробод тантанаҳои наврӯзӣ бо шукӯҳу шаҳомат ҷараён дошта, мардум бо меҳру муҳаббат ба ватани азиз баҳри сулҳу суботи комил ва ифтихори миллӣ ҳамдигарро ҳидоят мекунанд, то ба қадри ин сарзамини биҳиштосо ки номаш тоҷикистони азизу маҳбуб аст бирасем ва дар пешрафти ободии диёрамон саҳми арзандаи худро гузорем.